ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб подписчикои канали хонатеҷе мардуми дураи ватан. имрӯз 27 апрели соли 2025 сол шумо бошед дар канали хонатеҷен. дӯстони азиз, номере барои реклама замин, мошин, хона чизе боша роҳӣ кунед. навораҳои бадина дар ютуб, тикток ва инстаграм реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда хонаҳо беҳад бисёранд. тамошо кунед. хонаҳоро ҷамъу гир мекунем да як навор карда баҳри шумо пешон мекунем. бародар азиз, хулас тамошо кунед. дар аммо комментария нависед аз куҷо, аз кадом территория, то чанд сомона хона, замин, квартира дар кор. худо хоҳад аз рӯи комментотон навор мекунем. фақат дар баробари тамошои навор дӯстон лайку хати поддержка бикунем. фақат тамошои холӣ не. хуб чизе боша рӯй кунед. наворҳои бадина ютуб, тикток, инстаграм рекламагузорӣ карда ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта битем. хонаҳоатонро ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунед. чем сурати холӣ видео хубай лайкҳоро монед. дар канал подписатсия кунед. наворамо сар мекунем. бародар азиз, хуб дӯстон, будкачаи тезтайёр ҳастае ки дар шаҳри душанбе ҳай касоне ки эҳтиёҷ ба будкачаи тезтайёр доранд дар душанбе чорраҳаи казинои Саидшода қарор доштааст. нархш мега 20 000 сум мегем. даруни будкача 3 ба 2.5 дар дохилаш халаденник дора, аппарати ходдог тайёркунакам дорад. хулас каси эҳтиёҷ ба ҳамхелии будкача дорад, марамат дар рақамошон занг занен 20 000 мега бо муомила ҳам мекунанд. зон азиз, аз номи канали ютуби хонатеҷе занговат кунед. бародар азиз, ва дӯстон, хонаи фурӯшӣ боз назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восе ҷамоати тугарак деҳаи ҳасан қурбон будааст. восе ҷамоати тугарак об свет дорад. 4 хона ва 15 сотиқ замин дорад. нархаш бошад бо маслиҳат. касоне ки мехарад маслиҳат қатъӣ мефурӯшем меган 4 хона, калидор, анҷомхона, баня, об свет ҳамаи шароитро дорад. мардуми сарбаланди восе, аммо одамое ки хоҳиш мекарден аз восе хонаҳо монен, заминҳо навор кунен, марамат ака қатъи чахчах кунен. 15 сотиқ заминам ин кам нестай. можад заминҳошонам ягон сотиқча бифурӯша, ё ки можад амин хонаро обши. хулас маслиҳат кунед. мега ки бо маслиҳат мефурӯшем. кадомитон мехарен? худотон дӯстон бо суҳбат карда бихаренш. аз мо навор кардан, лайку аз шумо мондан. хуб баъдан квартираи фурӯшӣ духонагаҳ дорои 50 метри квадратӣ. хуб духонагаҳи 50 квадрата доми 4 этаж, хона дар 3 этаж, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Раҳмон Набиев да қарор дорад. бо тамоми санъаташ документ дора, ремонт, евроремонт. хуб нарх 540 000 ба доллар, 49 000 доллар бо савдо мешавад. касоне ки мехарад занг занен. хатон навора тамошо кунен. баъдан як фикрда биёем. бародар азиз, ва дӯстон, квартираи фурӯшӣ боз рӯӣ кардан дар шаҳри Душанбе 112 микрорайон, 8 этажка дом, 5 этажда қарор дорад. будааст духонагаҳ 54 метри квадрат будааст. барои маълумоти бештар рақамҳои ватсап дастӣ мегузорем. занг занед. рӯ ба рӯи заправкаи Зоироил. документ шартномавӣ, 5 ошёна, 2 подъезд, 54 квадрат, наздики масҷиди Меҳкалонда қарор дорад. 550 000 сомонӣ мегаҳад. касоне ки хоҳиши харидорӣ кардан дорем, марамат худотон боз ҳамроҳи соҳибмулк чахчах кунем. бародар азиз, хуб баъдан лайкотонро монед. дар канал подписатсия кунед. чизе боша рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем.
خب دوستان عزیز، باز خانه فروشی در شهر بختر نزد حولگی، مساحت 2 سوتیق زمین. خب 2 در خانه، ساوخوزی فیضعلی، دکمنتو 100%، شهر بختر، ناحیه کشانیانی، ساوخوزی فیضعلی بوده است. دکمنت 100%، ремонт چخل میبینین، زمانوی کردگی. نرخ 280,000 сум ба доллар 25400 доллар. боз савдо ҳам мешавад. марамад боз худотон маълумот пираша ҳамроҳи соҳибмулк занг зада бигирен. 280,000 сомонӣ дар ватсапшон аз умми канали хонатиҷи занг зада бачаз. ва дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дулуна майдон, 30 сотиқ замин, 4 дар хона, об свет дора, хоб баня дора, анҷомхона, аловхона, оғилхона, дарахтҳои мевадиҳанда, об дар пеши дарвоза, свет дора, айраён то хонара 7 километр роҳ масофа дорад. خب راه پانی سنگ ریختگی مکتب هست، میتپونگ هسته. در پایان دهه 1 هکتار باغ انگور دارم، خوجگی چراگاه داریم، زمین علف دره و برای مال حال داریم. خلاصه همش 100% های. خانه همه حجتو 100%. نرخ 160,000 سومانی. بچه در 160,000 سوم میره میتونی بخری. 30 سوتیقه 4 خانه های. бо маълумоти пираша ҳамроҳи ака чахчах кунем. бачаи азиз, ана ака лайко рамонен ҳози подписатсия кунем, хирсан шем мо. ва дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана, 6 дар хона, 11 сотиқ замин, об свет дора, 6 хона, 2 та ремонтдор, 4 таш без ремонт, 2 ҳамом дорад, оғилхона дорад, подвал дорад. то сентри район 6 километр роҳ масофа дорад. ҷои обудай ҳама шароито ҳастай. нархиш 300,000 сомонӣ ай. برای معلوماتی پورا ҳамроҳи ака чахчах кунен. خب چی خیلی گفتیم؟ 6 خانه 11 سوتیق زمین. کسانی که میخرد زنگ زنن برادر عزیز. خانه فروشی در ناحیه دنقره، دهه شهبور، ایقد راه کلان، راهی که کلا بود شنبه می رود 200 متر دوره. درون خانه ها
якум хонаш инаш меҳмонхона. меҳмонхонаш ҳама ремонташ 100%. ин ҷои катш ҳавлиш 8 сотиха. дар якумаш банияша, дари дуюм анҷомхонаш, инҷа боша алонхонаш, дари чорум оғилаш, инҷа туалеташ. каш дарахтам дорад, 7-8 дарахт дорад. фундаменти пеши ҳавлиш баланди хушрӯ рехтагӣ. ва дӯстони азиз, боз квартираи фурӯширо кардан дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Дӯстии Халқҳо, 6 этажка, 6-ум этаж, 2 хонаи 45 метри квадрата дар наздикии мактаби 5 гимназия Садиқ. хона шартнома дора. тамом. харидор боша агар суми ҳуҷҷатоша мегзарем 360 000 сомонӣ, 2 хонаи 45 метри квадрата. дӯстони азиз, навора худтон тамошо кунед. фаҳмодем адресора, худтон видеора тамошо кунед. хонара пони нишонтон метаба чи азиз. қонуну қоидаш қати кадагай, каси мехара ошиш шава. маълумотро фаҳмондем, хонара тамошо кунед. ва дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Қиблаӣ, деҳаи Курпӣ будастай. ҳамин хеле адрес 6 сотих замин, 4 ҳуҷра дорад. дӯстони азиз, ана ҳамин хона. хоб ака 4 ҳуҷра будааст, 12 ба 3 обшӣ, гирди ҳавли маҳкам, свет пастяни об пралиманестай, бо аддени 12 ба 3 фундаментҳои времека ҳам рехтагӣ тайёрай.
нархи хона боз муомила дорад 290,000 сомонӣ бо кирпичи пухта сохта шудагӣ. тамошо кунед, хонара маъқултон бошад, занг занед бихаренаш 290,000 сомонӣ.